ассалому алайкум духтарои азиз, умедворам ки ҳамаи шумо тансиҳату хонаобод ҳастед. шукронаи худованд, бо навистани комментариҳои шумо духтаро ба дидори якдигар боз расидем. ман бениҳоят миннатдор ҳастам аз шумо ки дар комментариҳо суханои бениҳоят ширин навистед, саволҳое ки умуман дар ҳамин занҳо дар кори чиз ҳаст, ҳамон саволҳое додед духтаро. бениҳоят ман хурсанд ҳастам. якчанд духтаро навистанд ки дар комментария барои тавсия диҳам барои рӯй чӣ хел крем истифода бурданро. албатта духтаро, ман барои шумо тавсия медиҳам ки аз кремҳои сунъӣ кам истифода баред. дар комментария навистан, як хоҳари мо бисёр хоҳиш карданд, дар чанд комментариҳо пафтор нависта буданд, Нилуфар Каримова ва дигар духтаро нависта буданд. духтарои азиз, ман аз шумо узр мехоҳам ки камтар дертар ин видеоро снимат кардосиям. ҳозир камтар серкор ҳастам, дар ҷои корам ҳам кор, ҳам обучении сар шудагӣ. бояд ман то 16 январа бояд экзаменҳомо супорам. барои ҳамин духтаро камтар серкор шудам, снимат карда натонистам, лекин имрӯз ҳатман хостам барои шумо нишон диҳам. духтаро, ҳаракат кунитон бисёрӣ аз ҳамин натурални чизҳо истифода бурдана. он чизҳое ки ман на балки шумо тавсия медиҳам духтаро, он балки ин чизҳое ки худам истифода мебарам. духтаро, инҳои натиҷаша дидагӣ, ҳозир ман ду намудаша барои шумо нишон медиҳам. ҳатман духтаро, видеои то охираша бинед. подписатсия кардан, лайк мондан, боз комментариҳои суханои ширин навистанро фаромӯш насозед. маска тайёр кардана оғоз мекунем. барои ин ба мо чиҳо лозим аст? ман истифода мебарам бисёртар ҳамин кокосови маслая, кам мондагӣ уже, бо манихи миндальни масла, лимон, боз сметана бояд амихи жирни бошад, 20%-аш беҳтар. дар ин ҷо боз манин ваи алои ҳаст, аз алои тайёр мекунем духтаро. ҳозир ман як чанд намуда шохоша меканам. духтаро, ягон кори мушкилӣ надорад. ҳатман дар хонаҳотон ҳамин кактуси алоия ҳатман парвариш намоед. ҳама вақт зебо буданро фаромӯш накунед. занҳо бояд ҳама вақт зебо бошанд. чӣ хеле ки ҳамин гуфтаи рӯзҳо мегӯянд, ухаживани боштон камтар бошадам, барои худ вақт ҷудо кунитон. ҳамин маска барои рӯй фоида мебиёрад духтаро. ҳозир мана мебинем чӣ қадар аз ҳамин натурални чиз тайёр кардан фоида мебиёрад барои рӯйтон. вақте ки ҳамин маска мекарагии шавитон, ҳатман як ҳафта ё 4-5 рӯз номаш чӣ кунед, ҳамин гул ва нағз обтид ки баъд нағз сог метиҳад, сокаш нағз ҷудо мешавад. маскаҳоя як ҳафта ва 2-3 маротиба кунед, агар бениҳоят фоидаи хуб мебиёрад. насиб бошад рӯзҳои
оянда боз барои мӯй карданро боз аз ҳамин гули алоӣ нишон медиҳам духтаро. ҳарчи ки худам истифода бурдагӣ фоидаовар аст барои шумо, ман ҳамонро нишон медиҳам духтаро. барои мо ҳамин қадар кифоя аст. ҳозир вақте ки агар шумо ҳамихе сокаша ҷудо мекунед, агар шумо ба бисёр бошад, дар ягон чи андохта бояд дар яхдон нигоҳ доред, мистад ягон хел вайрон намешавад. ин барои ин ҳамихе 20% сметана мегирем, як қошуқ. ҳозир мо масла миндални якош мекунем. масларо бисёр ҳамроҳ намекунем. чени ман фақат манимихе 5 капли камакак инҷава ҳамроҳ мекунем. духтаро, ман ҳозир инҷаваям камтар соки алоӣ ҷудо кардам. дуюм намудашро мегузарем. дуюм намудаша чӣ хел тайёр мекунад? дуюм намудаша ман бо лимону кокосови масла тайёр мекунам. дар инҷо як қошуқ соки алоӣ ва бо манин як қошуқ соки лимона мегирем. инҷа ҳамроҳ мекунем. боз инҷа ҳамроҳ мекунем кокосови масла. кокосови масла бениҳоят маслаи беҳтарин аст духтаро. рӯйҳои одама ҳамин доғҳоша мегирад, пӯсти одама сафед мекунад. 5-6 капли меандозем. инам инҷа ҳамроҳ мекунем. дугонаҳои азиз, чӣ хеле ки дидед маскаҳо бениҳоят осон буданд. ягон хеле вақти зиёди ҳам гирифтагиш не. қади шумоён тайёр кардем. аз инҷа соки алоӣ, сметана бо миндални масла ҳамроҳ кардем. ин духтаро маска барои рӯйҳои хушк мебошад. вақте ки дар як ҳафта 2-3 маротиба агар ҳамина бароятон истифода баред, дар ҳамин 2 ҳафта рӯйҳоятон мулоим ва блеск медодагӣ мешавад. бениҳоят фоидаш калон аст. амина ҳатман духтаро соки алоӣ натурални бошад. дар магазинҳо ҳам мефурӯшанд соки алоӣ, лекин ваҳо косметически натурални не. боз ман инҷа тайёр кардемам. дар инҷо соки алоӣ, соки лимон буд бо кокосови масла. духтаро, инаш чӣ хеле ки дидосед, ахе жидкост суюқ аст. инаша чӣ хеле истифода мебарем? ҳозир ман шуморо нишон медиҳам. ина ҳамихе ватои диска мегиред, тар мекунем духтаро. баъд амин дар рӯятон мемонед, ҳамихе мемонед то хушк шуда нашад. ватои диска манахе дува тақсим кунед бурда, дар ҳамин тагои чашмам монед. бениҳоят фоидаш калон аст. ҳамин то хушк шуда наша истед духтаро. инаш барои доғҳои рӯя нез кардан бениҳоят фоидаи калон мебиёрад. инам дар ҳамин як ҳафта 2-3 маротиба истифода баред духтаро. дугонаҳои азиз, анин буд имрӯза видеои мо. зебогии занҳо буд. духтарои азиз, барои зебо будан на балки ҳамин косметика ёрдам мекунад, балки ҳама вақт дар ҳама пастӣ баланди зиндагӣ иққадар дилсард набошед. ҳамин баъзи фикру баъзи ҳамин проблемаҳоям бениҳоят
номаш чӣ мекунад, зиён мебиёрад. духтаро ҳозир ана инҷа ман нишон метиҳам боз креме ки барои рӯй истифода мебаранд. ман инҷо отметка карда монда будам духтаро. дар инҷо манахе ҳаст роскошные масла для лицо. агар манахе дида бошед, агар эви намда мефурӯшад, ин нам бениҳоят нағз аст. ман кор нафармудиам, лекин состав-аша хондам. нағз гуфта боз навистагӣ. боз ман инҷамда крем ҳаст духтаро, восстановляющий гуфтаги навистагӣ. ҳатман вақте ки крем мегиред, креми начной гиред. начной крем вақте ки дар тарафи шаб мемолед, бениҳоят тез таъсир мекунад. анамин буд имрӯза видеои мо духтарои азиз. ман умедвор ҳастам ки видео барои шумо маъқул аст. мекунед мондани лайк ва подписатсия карданро фаромӯш накунед духтаро. дар ин ҷо ман бо шумо хайру хуш мекунам. хайр боқӣ дар паноҳи худованд. хонаободу сарбаланд бошед.